яке аз федератсияи рушдкарда ва пурмаҳсул дар кишвар федератсияи гӯштини ҷудо ба шумор меравад. нигоҳ накарда ба оне ки ҷудокорони тоҷик то ба имрӯз тавонистанд дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ хосатан бозиҳои олимпии кишварро муаррифӣ намуда ва гирифтани зинаҳои ифтихорӣ даст ёфтаанд, боз ҳам барои расидан ба ҳадафҳои ниҳоӣ гом мегузоранд. ҳамин аст ки дастпарварони мактаби ҷудои кишвар хосатан ҳайати мунтахаб барои баргузор намудани машқҳои дастаҷамӣ дар пойтахти кишвар ҷамъ омаданд. ҷамъомади омӯзишии мазкур дар ҳошияи нақшачорабиниҳои кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ба роҳ монда шуда, дар он наздики 100 нафар ҷудочӣ ба тамрини дастаҷамӣ фаро гирифта шуданд. кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш барои ин намуди варзиш албатта вобаста ба маблағгузориҳои муайян гардида, яъне ки чораҷӯӣ мекунад ва соли 2020 ва аввали соли 2021 варзишгарони ин намуди ҷудо дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 3 машқҳои дастаҷамӣ гузаронданд. Якеаш бошад дар доманакӯҳҳо буд, яъне ки дар фасли тобистон, ва дигараш бошад қабл аз чорабиниҳои расмии байналмилалӣ ва чуноне ки шоҳид гардидем дар васоити ахбори омма ҳам яъне ки инъикос карда шуд, машқҳои дастаҷамӣ миёни аъзоёни дастаи мунтахабии ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе доир гардид ва сармураббии дастаи мунтахабии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо Муҳаммадмурод Абдураҳмонов яъне ки ҳамин чорабиниро зери назорати ҷиддӣ гирифтанд. дар ҷамъомади таълимии мазкур дар баробари сармураббии даста мураббиёне ба ҷамъомадагон дарси ҷудо мегуфтанд ки таҷрибаи иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалиро доштанд ва дар кори мураббигиашон низ ба натиҷаҳои назаррас даст ёфтанд. ин бор макони баргузор намудани машқҳои дастаҷамӣ толори варзишии Парвиз Собиров интихоб гардид. бояд гуфт ки аз шумораи зикр гардида на ҳама шомили тими мунтахабанд, балки нафарони зери назорати сармураббӣ ва ҳайати кории дастаи мунтахаб қарор дошта ҳам ба машқҳо ҷалб шуданд. бештар мегузаштанд машқҳои дастаҷамӣ фақат дар машқ будан якҷо. ози хушбахтона мо қариб ки 30 нафар дастаи якачин бачаҳо қаҳрамонои ҷумҳурии Тоҷикистон ки соли 2020 гузашта буд, чемпионат ҷумҳурии Тоҷикистон, қариб ки ҳама дар якҷо хоб ҳастанд, 3 вақт хӯрок якҷоя мекунанд. тартиби гузарондани ҷамъомади таълимӣ баъд аз хулосабарории мутахассисони соҳа дар якҷоягӣ бо масъулини кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ба роҳ монда шудааст. тибқи нақшаи баргузории машқи дастаҷамӣ дар як рӯз 2 маротиба тамрин барои тамринкунандагон ба роҳ монда шудааст. аз рӯи талабот гӯштингирон бояд соати 10 дар қисмати аввали рӯз ва соати 17 дар тамрин бошанд, зеро ҳар як рӯзи ба нақша гирифта хостагиҳои худро дорад ва нафарони ба тамрин дастаҷамона даъват шуда бояд аз омӯзиши ақиб намонанд. 2 рӯз субҳбегоҳ фишори баланд, як рӯз мо кам мекунем ва 2 рӯзи дигар бо ҳам хел фишор. рӯзи шанбе ин рӯзи ҳамом ба ҳисоб меравад. чун дар рӯзи шанбе барои тамринкунандагон рӯзи ҳамом кардан дар буғи хушк ва тар пешбинӣ шудааст, рӯзи якшанбе ҷудокорон истироҳат мекунанд то қувваи аз дастрафтаро барқарор намоянд. ба гуфти мутахассисони соҳа, ин яке аз амалҳои муҳим барои варзишгарон дониста мешавад. барои дар сатҳи баланд доир гардидани ҳамин чорабинӣ яъне ки мураббиёни амалкунандаи ҳастанд дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди ҷудо ки яъне ки онҳо яъне ки аз давлатҳои хориҷ ба кишвари мо барои рушд додани ҳамин намуди варзиши олимпӣ яъне ки омаданд. якеаш бошад Владимир Елчанинов, яъне ки инам бошад яке аз мураббиёни собиқадор аз Федератсияи Россия ки
мо медонем албатта беҳтарин варзишгарои ҷумҳурии тоҷикистонро яъне ки барои баромад кардан дар арсаи байналмилалӣ омода намудааст, кӯмаки зиёд расонидан ва муассисаи корхонаи воҳиди давлатӣ меҳмонхонаи варзишам барои дар сатҳи баланд баргузор гардидани ҳамин чорабинӣ яъне ки мусоидати хеле калон намуд. коршиноси рус Владимир Элчанинов аз дар чунин сатҳ баргузор гардидани ҷамомади тамринӣ истиқбол намуд, вале ба андешаи ӯ барои расидан ба ҳадафҳои ниҳоӣ ин шакли тамрин бояд миёни дастаҳои наврасону ҷавонон ҳам мунтазам гузаронида шавад. Дело в том, что здесь можно провести много встреч с ведущими спортсменами, скажем, второй, третий эшелон, которые набираются опыта у ведущих спортсменов, чему-то у них учатся. Например, Расула Бакея я готовил именно как раз за счет лагерей таких. Мы ездили по всему миру, и, скажем, перед Олимпиадой за полгода у нас было 6 таких лагерей. То есть, в принципе, мы каждый месяц куда-то ездили, боролись, потому что там именно можно встретиться, скажем, с чемпионами мира, с олимпийскими чемпионами. Я всегда таджикским тренерам и спортсменам рекомендовал в эти лагеря ездить. хотиррасон бояд кард ки аз 13 то 15 ноябр чемпионати кишвар оид ба гӯштини ҷудо дар маҷмӯаи қасри теннис ва намудҳои варзиши обӣ баргузор гардид ки бори аввал дар чунин сатҳ буд ва беҳтарин кори ташкилотчигӣ дониста шуд. Дар поёни мусобиқаи мазкур довталабон барои шомил шудан ба тими мунтахаб маълум гардиданд ва нафарони зикр гардида ба ин машқҳои дастаҷамъӣ даъват шуданд. Баҳром Суфиёв миёни нафарони зери 66 кило дар чемпионати кишвар тавонист мақоми аввалро касб намояд ва имконияти шомил шудан ба тими мунтахабро ба даст биёрад. дар баробари иштирок дар ҷамомади таълимӣ ӯ чун дигар навдаъватшудагон зери омӯзиши сармураббӣ ва ҳайати кории тими мунтахаб қарор дорад. дар ин ҷо беҳтарин паҳлавонони таҷрибадор хеле зиёд ҳастанд. аз онҳо таҷриба гирифта дар мусобиқаҳои берун аз ҷумҳурӣ маҳорати худро нишон медиҳем. барои мо хело шароитҳо хуб ҳастанд. дар ин ҷо мо ду вақт машқ мекунем, хеле монда мешем. шароитҳо, ҷои хоб ва хӯрокаи мо 3 вақт хуб ташкил карда шудааст. беҳрӯз хоҷазода ҷудокори муваффақи кишвар бо сабаби лат бардоштанаш як муддат аз тамрин дур шуда буд. ҳоло бошад аз саломатиаш шикоят надорад ва ба машқҳои дастаҷамъӣ даъват шудаасту барои ба даст овардани холҳои олимпӣ талош дорад. мо 3 нафар ҷудокорони тоҷик ки 11-13 январ дар шаҳри дохаи ҷумҳурии қатар ки мусобиқаи мастерс баргузор мегардад, мо 3 нафар дар ин мусобиқа иштирок менамоем. аз ҷумла ман дар вазни 73 килограмм қуввозмоӣ менамоям. имрӯзҳо баҳри тайёр шудан дар ин мусобиқаи бонуфус ки барои рохати бозиҳои олимпӣ мебошад саъю кӯшиш менамоем ки дар ин мусобиқот ватани азизи худамонро хуб намояндагӣ намоем. сармураббии тими мунтахаб Муҳаммадмурод Абдураҳмонов ҳангоми суҳбат ба мо иброз намуд ки ҳар як амалу ҳаракати гӯштингирон дар ин ҷо зери назорат аст ва дар баробари омӯзиши усулҳо ба ҷудокорон инчунин вобаста ба иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ва қоидаҳои тамрин карданро махсусан қабл аз иштирок дар мусобиқаҳо мефаҳмонанд. машқҳои дастаҷамӣ мисол ду намуд мешаванд. мисол ҳастанд ки фақат барои қувваро зиёд кардан дар толорои вазнабардорӣ ва дигар намудаш ин фақат барои пеш аз мусобиқа аст ки ӯ чизо мумкин нест. фақат кимано бояд ҷудогӣ дошта бошанд ва қуввозмоиёро зиёд кунанд барои роҳи нафасу хушк кушидан, барои тактикиву техникӣ чун маҳоратшон хуб шидан.
чизи дигаре ки дар ҷамомади таълимӣ ба ҷудокорон фаҳмонида мешуд нигоҳ доштани ҳолати равонӣ дар вақти қувваозмоӣ буд. ба гуфти мутахассисон ин яке аз сабаби нокомии аксар ҷудокорон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ доништа мешавад. атоулло аббос наҷод мутахассиси эронӣ чанд муддат аст ки дар тоҷикистон ба гурӯҳе аз ҷудокорон тамрин медиҳад. номбурда аз рӯзи аввали машқҳои дастаҷамӣ шогирдонро ҳамраҳӣ мекард то ба нуқтаи заъфашон бештар расидагӣ кунанд. чун ӯ замоне тими мунтахаби эронро раҳбарӣ мекард ва мо аз таҷрибааш ҳарф гуфту ба кори мураббиёни тоҷик махсусан дар рафти машқҳои дастаҷамӣ баҳои баланд дод. تو این مدت هم من حدود 10 روز اینجا حضور داشتم، دیدم زحمات عزیزان و با همت ریاست محترم فدراسیون و سرمربی محترم تیم ملی من دیدم که خیلی زحمت کشیدن و تمام سعیشون برای این بود که دقیق و به طور منظم اجرا بشه و این برای ورزشکارا بهترینه. تعداد رندوری حالا اینجا سخفتکر مبارزه ها عالی، به موقع استراحت دادن ها و به موقع کار کشیدن از شاگردها انجام شد. شاگردها از وجود هم دیگه بهره بردن، تعداد زیادی در روز مبارزه کردن. بله این واقعا به درد میخوره. суҳроми акбаршо сардори шӯъбаи кор бо дастаҳои мунтахаб асоси ташкили чунин як ҷамомади таълимиро барои ҷудокорон дар корбурди муваффақонаи федератсия ва пешниҳоди лоиҳаи ҷавобгӯ ба талаботи омодасозии варзишгарони ин риштаи варзиш барои иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иброз намуд ки дар ҳамбастагӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ба иҷро расонида шуд. سرمربی دسته منتخب جمهوری تاجیکستان در همبستگی با یعنی که شخصانی وابسته شده همین چهاربینی یک نقشه خوبی رو تعریضی نمودند که پس از یعنی که تمرین ها پس از همون مشقت های زیادی که ورزشکار یعنی که به انجام میرساند امکان داشتند که البته برای برقرار کردن یعنی که بدن خود برای آمادگی دیدن به تمرین های یعنی که در پیش سوده همین کارها را به انجام رساندند و در همین داخل همین مشق‌های دسته‌جمعی البته بودند درس‌هایی که طریق نظریوی با ورزشکاران یعنی که درس داده شد. яке аз сабабҳои ташкили чунин ҷамомади таълимиро сармураббии тими мунтахаб дар шурӯъ шудани мусобиқаҳои байналмилалӣ баъд аз таваққуфи тӯлонӣ қайд кард. ӯ иброз намуд ки ҳадафи асосӣ ба даст овардани холҳои олимпист ва бояд ҷудокорони мо барои ин ҳамаҷониба омода бошанд. владимир элчанинов ҳамчун мушовири дастаи мунтахаб иброз медорад ки шумораи чунин машқҳои дастаҷамӣ бояд зиёд бошанд ва дар баробари иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ мебояд дар машқҳои дастаҷамии байналмилалӣ бештар иштирок кард. Но, к сожалению, пока вот до сегодняшнего дня именно на международные лагеря таджикские спортсмены мало ездят. Польза от таких турниров, вот таких сборов великая, потому что, я говорю, именно здесь можно увидеть молодых ребят, которые еще, скажем, не показали себя там на чемпионате республики, но виден их будущий потенциал, и это только на пользу. федератсияи гӯштини ҷудо дар фазои варзишии ҷумҳурӣ яке аз федератсияҳои пешгом ба ҳисоб рафта варзишгаронаш дар муаррифии тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ нақши муассир доранд. ба роҳ мондани барномаҳои мушаххас ва ташкил кардани ҷамоматҳои таълимиву гузаронидани семинарҳои омӯзишӣ боис ба он шуда ки солҳои охир мо дар риштаи гӯштини ҷудо ба натиҷаҳои назаррас ноил гардидем. умед аст ки дар наздиктарин фурсат ҷудокорони мо аз муҳимтарин мусобиқаҳои фароҷаҳонӣ нишон ба даст оварда саҳфаи навро дар корномаи ҷудокорони кишвар пайванд мекунанд.